Ма дар Испанияем, шаҳри Мадрид. И саҳари Испания, особенно аэропорташ и хеле хушрӯ будае. Нашава буда, чашмам кайф дорам. Тоҷикое ки через грин-карта Америка рафтагиянд, ҳар моҳ зиёда ай $9000 кор мекунанд. Грин-карта имконият мета, ки баъди 5 сол зиндагӣ кардан дар Америка бо ту шаҳрванди Америка бишавӣ. Тура метавонӣ, ки бахти хита бисанҷӣ. Ай 5 октябр то 8 ноябра дар лотереяи грин-картаи Америка иштирок кунӣ ва Америка бирай. Грин-картара бепул пур карда метавонӣ, ба шарте ки бехато пурш кунӣ. Мо 10 сол шид, ки таҷрибаи грин-карта пуркунӣ дорем. Барои ҳамаи грин-картаотона бехато пур мекунем. Барои грин-карта пур кардан сурат ва паспорт дар корай. Номерои Ватсап дар рӯи экран, бидроен, муроҷиат кунед ва грин-картаҳои шуморо ба нархи дастрас пур мекунем. Обод бошед. Одаморо бин, она шаборо мегӯи робота. Я намуде кардагиам, ки автоматически ба система та медрориву таравда полностью подчиняться мекунад. Метрои шаҳри Мадриди Испания. Боз ма бояд Гранд Авиа брам, центри Испания. Уҷаро медонам, да будам да онҷо. Барои ҳамо единственный ҷоеро, ки медонам, ки метрош ҳаста ва уверенный рафта метавонам, ҳамун Гранд Авиа. На мара дар телевизор нишон додисан. Диди, задержка хатия ва бо дальше мерам. Чӣ гапа, бояд билет харам. Як рафтанаш 7,5 евро буда, қариб 80-90 сомонӣ як бор рафтан. Автобус қад мерафтем, чун ана иҷода карта кофтан дар кор, дидан дар кор. Иҷа мега аэропорт. Не, ма аэропорт намерам, мада Гранавия дар кор. Чӣ бирем Гранавия? Уҷара бинем, веткаи сирх шуда метрош. Линияи 10 буда, Гран Виа ном доштай. Оз ма бояд Ноевос Министриас брам, аҷа переход кунам линияи 10 ва бояд линияи 10 навози. Чӣ мега ки andén sentido Nuevos Ministerios, ҳамусу мега, мерам накардам, ки ҳами ҳамуҷай. Значит, следующий Nuevos Ministerios будай. Баъд аюҷа шашу даҳ. Ма 10-да бояд буфурам, Гран Виа брам. Departure es repertoire, repertura de línea як. Próximo tren Legrafa N. 1 минут пас меомадай. Айки уҷо Аточаем, Аточа уҷо мемонда. Омадаи сане, ки метрои кам дора, чӣ дора? Дер меомадай. На омад. Метро. Ай Россия калонтара чӣ дига? Ҷа одамшам камай. Як Мадрид қа шаҳри сераҳолӣ нестем. Озма Nuevos Ministerios мерам. Ҳашт 10. Аноҷа 10 мефуроем. Ай иҷара бо меҷиқида баҳм. Чие? Дир Ministerios. Ҳеч накардаму, окей. Значит, можно аэропорт Т, ина иҷа дайма, Т1, Т2 дайма. Ферия де Мадрид мерава, Мар де Кристал, ина Белей, Колумбия ва Nuevos Ministerios. Охирон, охиронш мерафтам. Короче, инам чизи буда. Nuevos de Ministerios. Nuevos Ministerios. Ранги заклинания Гарри Поттер. Ферия де Мадрид буда. Дуруст рафтем, короче. Ферия де Мадрид. Байрақҳо ҳама ҷо аз Тоҷикистон боша. Короче, метрои Сантьяго Барнабео баъди Нуевос Министериос буда. Ҳозир инҷа мерам, бо уҷа брам. Дар даҳум ветка буда. Даҳум ветка кабутай. Сантьяго Барнабео, Бернабео. Что кадоме ки метрои Мадрида мешинад, даҳум веткада баъди Нуевос Министериосай пешаи Кузко. Имрӯз Атлетико Мадрид бозӣ дора. Кадомаш да боша? Ма бинем яке брам бепул боша вход биган тоҷик да мумкин е бепул. Медонам пул қад боша намедонам. Станцияи Мар де Кристал. Короче, ранги сирха яши дӯст медоранд испансо. Лебоҷшон сирха. Сирхи оранжевый. Ачи дӯст медорам. Зард, сирхам, короче, якум чакра, дуюм чакра, сеюм чакра хади кор мекунам чи. Ам говорам ранги сирх хати омӯхта кардагиан ис медаванд, ус медаванд. Мар де Кристал. Поезд чон максимум медонем чанд вагон дора, он кунаш. Не, кунаш надора. Онам кунша. 1, 2, 3, 4 вагон дора. Ина карташа ёфтам. Боз мебинем. Ма бояд инам инҷа брам. Инҷа центри Мадрида. Митинг, питинг ҳам инҷа да мегзара. Ана мо медонем куҷо даем. Нуевос, ина переход, сирх, кабуд. Нуевос Министериос. Ина ози мо куҷо даем? Ина Ферия де Мадрид, Мар де Кристал. Ина ихе меравам, Мар де Кристал, Пинар де Рей. Ози на иҷо расидем. Ба Колумбия. Баъд на ҳаминҷо дам переход мекунам. Гран Авиа ку. Ҳозир ёфтам куҷо шид Гран Авиа ма. Ина ҳаста. Ина иҷа мешинам. Аиҷа мешинам сиёҳа. То ина иҷа меом. Баъд ай Алонсо мешинем. Гран Авиа. Короче, як қопча переходай. Ҳозир веткаи 10 да мефурам. Ҳамун 10 поён мерам. Болои на Сантьяго Барнабео. Як ма поён мерам, баъд бо Саузда переход мекунам Гран Авиа. Чун Сантьяго брам, хайо Сантьяго мерам. Яду чиза кока кандаку. Мумкин дошта бошам. Станцияи Колумбия. Наҷофтаге ки мешава салида выход мешава. Колумбия. Анден д. Дуюм ветка будай. Не, дуруст чимчи. Пеш худм гуфтум гапа. Веткаи ҳаштай сирх. Нуевос Министериос. Охирш. Próximo tren en 1, 2, 3, 4. 5 чӣ мешава ба испански? Намо минут. Дар танаи девол баннер мондагиан. Поезд рафтан мегира. Рекламачаи зур ники. На Нуевос де Министериос омадем. Анакус фаҳмидан дар кӯдаки кадом тараф фурум. Ана миси мефурӯм, номси мерай 10 переход дошта. Тамом. Иш ба фикрам ҳамин поёнай 10. 10 нафтаге 10 переход. Значит поёнай. Хеле одам буда. Sorry. Пошададу недовольный бока. Зарданш мекунем. Пиёда мерафтем ё хеле хати эскалатор хати ман эскалатор хати мерам Сантьяго Барнабеу мерам. Da Hospital Infanta Sofia Puerta del Sur. Da La del Sur Hospital Infanta. Наку фаҳмидан дар кора ки кадом тарафаш брем. Ҳамонҷо карта буда. Боз мебинем агар следующий Сантьяго Барнабеу боша, ҳамон тараф мерам. Набоша боло мебурам. Боз мерем мебинем. Ойно. Сантьяго Барнабеу. Дуруст омадам. Хоспитал Инфанта буда. Инҷа кинои Аладдини хучон бурам. Киноро мо даги нестем. Чия кино боша? Ёки ягон таъриф Эл Музикал. Музикальный кино. Мюзикл. Амо метрошон калон. Ҳо, калон. Камодам. Как веткоошон бисёр нестем ки муштари калон калон. Бачаҳои Москва да мегардем. Ам хеле кушода Москварам, не ба фикр мо. Я линия, я тараф мера, ду тарафа мош барои аму калон метова. Баъд метрошон я минус дора, чӣ надора? Wi-Fi бепул. Съёмка кардам, ҳозир ягон ҷо мерам Wi-Fi бепул меёбам, ба мепартомуш. Шумо уже вақте дидесениш, значит ман Wi-Fi бепул ёфтагим. Ки ҷои сим-карта бигирам. Сим-карта полский дорам, Orange. Қимате да иҷо. Поездош намедонам чанд минут пас. 7 минут, 6 минут. Дер дер меояд. Конкретно дер меояд. Значит, одам ушқа бисёр нест, барои ҳамон кам вагон дорем. 1, 2, 3, 4, 5, 6 вагон дошта. Мактаб бачаҳакушон талпача мешдиян мерафтиян гуҷои. Зур Душанбе да метро буд, ба хел мегаштем. Гуҷо рафта бошам? Чия да дасташон? Баъди метро барои ба фикрам хориҷиё сохтагӣ нест. Ягон ҷошта англисӣ нависагӣ нест. Ва чия? Намега ки следующая остановка чия. Хеле наугад мефаҳмиш ки ози кад мештаи. Оз ман бояд Сантьяго Барнабеу шавам. Папачако бахшиш. Негуфта. Ози гуфта ки Сантьяго Барнабеу. Хато кардам. Неки ба забони испанӣ гуфт. Ба англисӣ не. О, Сантьяго. Сантьяго. О, Сантьяго, Плаза де Плацио, Эстадио, он Эстадио рафтам дар кора. Эстадио. Эстадио ана мисибда. Эстадио мерем. Сантьяго Барнабео. Эстадио. Мисол Россияда чита проверка мекунанд сумката, металлоискателе, чӣ қадр сканер хати. Иҷода намекунанд. Ё ки ма аэропорт даромадам изаетава накардам. Ҳаз ҷайс мебинем. Окей, мебинем. Иҷа ҳар хона ушиям, да я лав намесудим. На уҷа бо уҷаш тараф истод. Ози ӯ усмиста. Ақлам савзи нест, ки данами бизаниш ба ақл шава. Одоби метрошинира намедонам. Салида выход мешавад. Салида. Ба португалски саида мешавад. Выход. Хела балам даем уже. Инаи сеюм эскалатора баромадесем. Неки брасем. Соз буда метро юра. Метро. Ана расидем. Эстадио мерем, эстадио. Ҳоз ман ира бояд бизанам ё ки худаш ӯй мешавад. Просто мерафта. Ягон чи намешада. Мундиал. Ана эстадио рафтам дар кор. Эстадио исм да. Эстадио Сантьяго Барнабеу. Бародаро онҷо рафтам чи? Ёрам ай Тоҷикистон бошам? Не, не. Тоҷикои хеле гап намезанам. Итальянцам ба фикрам, ки произношенияшон хеле як итальянцам. Мо инамира штуро када гардондесам. Хеле накунам, ача харзор мумкади. Инҷода омадистем. О, Сантьяго Барнабеу. Ёля мемон рафта ку. Итальянцам наомадем. Де Сантьяго Барнабеу дидани. Хай ма дим бурай. Хай набоя буд дига набинам. Қариб шовардиям ку, кон ма омадагӣ на юр набудам. Хеле задиям. Молодец бача ку. Сурат бензимаро канда бошам. Ма моҳи феврал омада будам. Сурат бензима буд иҷода. Иса сафи озирашам, Винисиус травма дора. Ранг Нотердам де Пари церква ку. Монастир. Неки бизнес центр. Париж гарм. Чен душанбе гарм. Африка чен душанбе гармиш. Париж гуфтам, Мадрид. Париж. Иҷода мотоцикл популярный средство барои передвижения. Неки ништяк ка ҳисаб ҷам. Хеле мешида, офтобида отражать мекарда. Тунукош авин ҷинҷан. Пачахшон кардиам. Ма иҷа хат мерам, правила нарушать мекунем. Ё итальянсо ҳам хеле кесан. Тоҷики итальянс правила навам кард меран монда. Короче, айна иҷа тур медромада, айна тур Барнабеу. Мегирифта дурмуша тамошо мекунад, ки ба филм дурмуша тамошо мешавад. Ма уҷа дуромада будам, магазин буд, инам иҷа ма дуромадагием. Так что ма пас кор мешам. Баъд мебинем. Боду ҳавои Мадрид ништяк. Барои прогулка хари бад буда. Ҷошунам инче удобния. Не, саус боша бепула. Не, не, баб. Дурӯғ гуфтам. Сафед боша бепула. Кабуд боша платния, саус ҳам платния. Рахои чи гуфтам парковка. Прямо ми пеши чида. Стадион да буда. Ҷои копия кунак. Бо пошташ дар рӯй мекунӣ. Мегира печат мекунам, ман интернет надорам зубгумаш. Вай-фай раздавать мекунам. Короче, вай-файам надод, ба телефонаш партофтам. Airdrop хати айфон доштай, airdrop хат партофтам. Нафоридаша. Гуфтам ки дар кори бад май. Дигар намедонам гуфт. Чёрный белый негрос мешидай. Гуфтам color. Цветной боша. Ба фикр моли чиша мезана. Баъд кор ма буд мекунам. Короче, descarga de email pen drive 1.5 uso de scanner fotocopia A4 фотокопия ана ама якм шай 1.5 евро будай. Фаҳмо. Ани копия 25 цент. 5 евро шид. Color гуфт, гуфтам yes color, not negro. Negro сиёҳ, чорнибеле мешавад. Ина хеле. Ина кадоме ки ҳамиҷа копиякунӣ омаданӣ боша, нигаҳ кунед. Ина дари главни Сантьяго Барнабео. Ина хеле рост меои. Ина ҳамиҷа мегардӣ, на бари бар эл куранте дай. Фаҳмидед? Фаромӯш накунед. 2 соат пешай бозӣ меои. Стадион входаш. Ҳамиҷа да мешинӣ. Чайкават мекунӣ, хати братот. Ман мерай медрои. Бозиро тамошо мекунӣ. Мезанӣ мерай хона. Орзуи мухлисои Реал Мадрид. Нест, чун ман мухлис Реал Мадрид нестам. Просто орзуи ҳамгура гуфтам. Ҳам хеле орзу дорам, да. Хеле баланда, чун 9 этажа баланда. Не, 9, не, не, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12, 12, 13, 14, 15, 17 этажай бо ваида баланда. Представить мекунед? Ин стадион ай намида баланда, ин здания да. А ин здания 17 этажай. Стадион чанд та? 20 этаж боша? Байд буд ку Санта Лучия, Санта Лучия, инда. Санта Лучия, Санта Лучия, El Tranqueller. Онҷо церкв да. Церкв чай. Интересный, католический. Ҷой VIP да, VIP area, VIP area. Пеш такси дай саду. Короче, пиёда пиёда тамошо карда омадам. Ки сим-карта бигирам. Бибин дар куҷо расидам. Nuevos Ministerios. Як метро омадам. Айҷа мешавад переход кунӣ. 8 линия. Бизанем бирай тарафи аэропорт. Боду ҳаво ганда зӯр. Иҷа ба фикрам финансови центри чай Мадрида. Балкам хеле зданиё ҳаминҷа каманда. Носубрам агар Гран Авиа. Иҷа окун омадагӣ будам номи Эл Карте Инглеса. Даё дорам да, дар иҷа мо чӣ харӣ омадагӣ будем. Коляска харӣ. Қимат буд. Nuevos Ministerios барои будае ки здание правительства, делегационный централ де grandes contribuyentes. Ну, здание правительства шаче. Набо. Дар тарафам хеле кино ганда зур мегзарам. Экзорцист ҷинброр. Духта ҷин дошта. El Exorcista Creyente. Метрои Nuevos Ministerios метрои музи. Метро де Мадрид. Nuevos нормальный колонда. Чанд қабата? Ноҷа, иҷа, иҷа метро ждат мекарда. Шофёр шавим, шиш меравад. Ду кас корвон. Иҷа конечкай барои ҳамин конечкай 8 ку. Зачем гуфтам, зачем гуфтам? Омадам иҷа ҳуя, оказывается, зачем ба ҷун мекардам розетку. Дидам ҳуя, зачем назадам.